ассалому алайкум тамошобинои канали Auto TV. Ҳама каса хубен? Тинҷен саломатиятон хубай? Ирӯз 18 феврали соли 2024. ирӯза навор оиди хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон ҳар хела навор кардем. Баъри тамошобино беҳтарин навор жага бачаҳо. Фақат пабратки ҳамин наворда лайк бизанен, дар канали ма подписатсия кунен. фикротҳо дар комментар найсен. Барои реклама кардан имо WhatsApp мондагем бачаҳо муроҷиат ки мо реклама мекунем. Хона, замин, мошин, квартира бошага рӯиш кунем. ҳар чизе боша рӯи ки реклама шукунем бачако. ирӯза навор беҳтарин навор, хонаҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ. мақсад аз шаҳри Душанбе, шаҳри Бухта, шаҳри Кулов ам ҳастай, шаҳр ноҳияи Восиам ҳастай, Зефира дорем, Nissan Maxima дорем, Toyota дорем, Opel Astra F ҳастай, Hatchback ҳастай, Hyundai Sonata ҳастай. зури бадай хулоса тамошо кунед то охир навора гӯш кунед бачаҳо. маълумотро бо диққат гӯш кунед, нагзаронед, лайкҳоро зада бошен. ана ки навора бо диққат тамошо кунед, мо эрона сар мекунем шер бачаҳо. این ماشینچوی تماشا کن. عاقبانه که رفته پارکوفکا شده است 250 روبل به ماشین تازه میتونه این خود کنی. بازی سامی گلاونی مجبوری نه، میتونی بلیت خریداری کن، پیشانی سخته ملایم کن. ویدیو تا آخرش تماشا کن، تو به تاجیکی کرده همشه فهموندگی. لایک هم میزنیم، ویدیو تماشا میکنیم. رفتیم دم استارت بازی یکی کانال ما علیشیر 01. فقط یا چی نمیرس 5000 بلیت های. нархи билет 250 рубл, 10 та конверти 10000. салом алейкум бародаро, созен хубе нама каса саломатон хубай. марҳамат намоям як бозӣ нав сар додем. старти бозӣ яки канали ма Алишер 01. дари бозӣ чиай бародаро? якта Mercedes Sechka, яктаи дига Opel Sedan, яктаи дига Opel Hatchback. дари бозӣ мо 103 та приза обши ва ғайри ё 3 та дига iPhone ба ғайри айфоно конвертҳои пли 10 та конверти 10000, далчи конвертҳои 500 сима, 300 сима, далчиш конвертҳои пли мешава. баъд чӣ гуфтанем бародаро? ҳама каса бидроин ба дили пур ятаи ё дутаи билет бигирем. ба худо қасам бародаро, бозӣ честня, ягон фанд фиреб, ягон дурӯғ надора. фақат я чӣ намерасад да ҳамин бозӣ дастгири шумо бародаро. дар бозии мо обши 5000 билетай. нархи билет 250 рубл ки ба 250 рубл метавони соҳиби Mercedes Sechka шай. шоҳҷоизаи мо Mercedes Sechka, дута Opel дига метавони ки соҳиби ҳамиё шай. ҳама каса бидорен я дастгирӣ кунен. фақат ами я дастгирӣ шумо намераса. ако, апо, хоҳаро ами ятае бигирен, риск кунен. иншоаллоҳ мошинора финала мегзаронем, мошинора меспорем, ҳамаша сиёнка мекунем, бо ҳамаша худтон мебинен. бозӣ честня, ягон фикр нака ба дили пур бидро якта мегири, дута мегири, чанд қае ки бисёр бигири ҳамуха шанси мисол бурд кардан бисёр мешавад она. баъд количестваш бисёр нест, 5000 ай. бародаро, картҳои мо намрӯи экранда меброяд. Душанбе Сити, картаи Тинкофф, сума мепартой, чекша дар WhatsApp рӯӣ мекунӣ, ждат мекунӣ, билетат мерава. ҳама каса ба дили пур билет бигирен. ми кадом меди тоҷикӣ брат, ята лайк бизан, билетам нагири, ята лайк бизан, ба бибиро. Auto TV якм мошина сар мекуна шер бачаҳо. мошини фурӯшӣ якм Opel Vectra A ҳастай. дар ноҳияи Восиъ қарор дора. солаш 92 бачако. 13000 сум нархаш бо савдо мешавад. бахачаро тамошо кунед, дам мекунед шер бачаҳо. гази холӣ қати ҳаракат мекунам. моториш 1.6 механика. рақамҳои телефон 326 ёки WhatsApp 363. WhatsApp занг бизанед, барем бихаренаш маъқул боша. агар моториш 100% коробкаш механика, ҳолаташ хубай,
ҳуҷҷатош 10 моҳи дигар ҳастааст. Робиш мега суеб ами вектора аварда азиз. ду балоныш 100%, балонои яъне ки дутаи қафош миёна меган, хадавоиш созе, алиш намешава, толка сум дар кор бо нархи 13000 сомонӣ бо савдои хубам дорад дӯстон азиз. Занг бизанен барен бихаренаш бачако. Амин наворои ма шумо да маъқул бошад дар комментария Auto TV ба пеш бинависен. Амин рақами 5 абоне гарени хирсан мешем да бачамо. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Хона бинавем бачо. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ деҳаи Шурчашма меган. Нарша 155000 сум мега бо савдои хубам дорад. 3 комната 3.5 сотиқ замин масоҳат дорад. рақамҳои 946 WhatsApp ёки 987 ам WhatsApp дорад. Занг бизанен, маъқул боша барем бигирем бачако. калидор вана кухонӣ. хоб нигоҳ кунед дора. аз даруни яъне ки ами центр то аму райони аму чира мега ноҳияи Рӯдакира 5 километр разница дора бачако. медонед? ами даруни хона то аму райони ноҳияи Рӯдакира хулоса 5 километр разница дора. об свет ам дора. мақсад срочна фурӯшай бо нархи 155 бо савдо мешавад. хона зури баъд тамошо кунед, дам мегирем бачако. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. ваз 2107 дар ноҳияи Хувалин қарор дорад. 12500 сум нархаш. солаш 2003 сол. коробкаш механика, гази бензин, кор мекуна. рақамҳои 981, телефонои дастӣ ёки 5795 WhatsApp да занг бизанем барем бихаремш. састани беҳад соза мега балонош нав, коробкаш механик, моторш 100%, ягон камбудӣ надора, задагӣ пусидагӣ надора, алиш мешава, хадавоиш соза. алишам мешава бо ягон мошин дига. пешниҳод кунем вариантҳои худтона. хулас мошинча соза, ягон дард надора. айҷош завадид мешава, салон тоза, чихол кашидагӣ, самбуфер тоза мехона. мошинча чиста маладиёжник кардагӣ мега. сум дар кора мефурӯшем бо нархи 12500 сум. аниқ одамое ки харидор ҳастанд ҳамон нафаро занг бизананд. мақсад бо камбеш савдо ҳам мешава. беҳуда ҷонто нагардем, занг назанем бачаҳо. нороҳатшон накунем мошин фурӯшоро беҳуда ва ваҳда. мегзарем ба 4 эълони рӯза. эълон бигем крошкаҳои фурӯшӣ бачаҳо. хоб пуштои хонатона акаму сангчаи майда дораву краска мекунанд ку санги майда қати фасон мекунем пушти хонара крошка мегӯянд. шаба фикр ҳамун хелай ҳамун чизай барои беруни хона хулоса. дар шаҳри Душанбе қарор дора, ноҳияи Сино. аммо дар ҷазира агар касе бидона масҷиди калоне ку қатаро сохтанд, масҷиди қатар. ана ҳамун ҷа қарор дора, айра упара. раи поизу пара мешава. хоб нархаш мега бародар азиз 1 килош 1 сомон то 1 сомон 60 дирҳам ҳастай. барои фасадои хона истифода мешава. рақамҳои 300 00 1007 занг бизанен. маъқул боша агар барен мақсад бигирен ёки заказ мекунен ё ин ки мақсад оптум агар бигиренам даставкатон мекуна, сумша мегирад, даставкатон мекуна. дӯстон азиз, касоне ки савдогар ҳастен, ҳамин рақамҳои 300 да занг бизанен, WhatsApp-ша муроҷиат кунен, роҳитон мекуна, сумша бигирен, мақсад сумша битен, роҳитон мекуна, бо бизнесона давом битен. бародар азиз, ин ҳамин хоначада мақсад мебурам. мегзарем ба 5 мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B шаҳри Ярославл мега, ҳамун тарафдорай. нархша 22000 сум мега бо савдои хубам дора. 180000 рубл ба суми тоҷикӣ 22000 сомонӣ. солаш 99, бензини холӣ, механика. WhatsApp дита дора, ҳардаш мақсад муроҷиат кунен. хоб моторш ти экатека, ҳуҷҷато проблема надора, балоно 60%, яъне ки бо балони диска титаникам дора. дӯстон азиз, занг бизанед, маъқул боша бигирен ша. рости мо ака як камтар ошибка кардем ки аввал бояд мошинора ёки хонаҳоро аввал пойин навор мекардем, баъдан хонаҳоро ёки мошинара як тараф. як ними навор бояд хона мешид, ними навор бояд мошин мешид. ҳаяки ята хона ята мошинай мақсад камтар агар ки ниюдов нишида боша, агар бачаҳо узрда хафа нашен. медонен шерои нар. ҳаяки ҳаматон беҳтарин шахсиятҳои моро дастгир мегиранд, тамошо мекунен.
фикр мекунем ки нороҳат наштин шер бачо. номеро барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартир, техника, аппарату чизе боша рекламаш мекунем бачако. рақамои 931 07 99 97. раҳмат ба ҳаматон ки тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед. дар комментар ҳатман нависен аз кадом марка хонаҳо мошинҳо дар кор шумода пешниҳодтон мекунем. мо аз рӯи комментара навор кардем. мақсад бисёртаракда. хоҳишам ҳаматон лайкотона бизанед. ҳамин лайк вақте ки зиёд шавад сабаби савдошавии мошина шумо мешавад иншоалло. аввалан худованд, баъдан шумо мешавед иншоалло. мегзанем ба шашум эълони рӯза. Opel Astra F дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, солиш 97 сол, 48000 сомон нарх. Бензини холӣ, мотор 1.6, коробкаш механика. рақамои WhatsApp-шам мондагием дӯстон. занг бизанед, маслиҳат бикунед, маъқул боша бирем бигирен. хадавои отлично, балоно нав, ҳуҷҷато нав, тамом шид мега. ҳуҷҷато нав, тамом шид, фикр накунед навай. хоб солиш 97, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. занг бизан, маслиҳат ки аз номи канали Auto TV бо камтар савдо мекунам ҳамроҳи шумо. бачако мо канал дорем Савдо TV, канал дорем Auto TV. баъри шумо дар ҳардуш наворои ҷолиб мекунем, пешон мекунем. агар мақсад маъқул боша канали Савдо TV моро дар YouTube нависен Савдо TV 20200 ёки 300 подписчик дорем бод азиз. ушам ба дастгири шумо штага иншоалло. раҳмат ба ҳаматон. дар комментария ҳатман нависен ҳамин наворо маъқул ҳастай нестай, фикратонро ба пеш нависен иншоалло. розӣ меҳатон. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ ёки хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ 8 сотиқ замин дорад. суруға ноҳияи восеъ. хоб ҷамоати тугарак мегӯянд дӯстон азиз. инами хона, инами ҳавлӣ, калон, фасони хушрӯ дорад. мақсад дарвоза дарагӣ, дарахтони мевадиҳанда ҳам дора. метонед ҳамин рақамҳошонда занг бизанед. рақамҳои телефон, WhatsApp телефон 3 рақам дорад. муроҷиат кунед. нархша мега 150000 сом бо савдои хубам дора. об свет ҳам дора. ҳуҷҷатош ҳастай 150 сумакай. деҳаи коковод мега. суруға ноҳияи восеъ, ҷамоати тугарак, деҳаи коковод. 8 сотиқ замин масоҳат дорад. инами хоначаи хулоса бачаҳо. метонед занг зада бихаренша. рости мақсад бачаҳое ки мақсад мошин мефурӯшанд, ки хона мефурӯшанд, ку мо дар реклама мекунем. баъзе ҳастанд нафарое ки ака мега мо ҳами хонаи тра мехарам мега. пага ба рӯзи дигара мерам мебинимаш. мақсад шумо ба ме диваи мардум мешен, не ки каси бо занг мезана мегӯи ака фурӯхтам. ба ме ди акае ки мақсад шуморо ба мед мекуна. аввал залогша бигирем бачаҳо. аввал залогша бигирем, баъдан иҷзат кунем. штоби яке мақсад чӣ мега шуморо падвадид мекуна, реклама мекунен. не аиш ягон тараф савдо намекунем бачаҳо. ба ҳамон хотир касоне ки муроҷиат мекунен, касоне ки хонахар, мошинхар ҳастен, хоҳишам ҳаматон мардума ба мед накунем бачаҳо. мардума ба мед накунем. залогтона битен, баъд ба мед чон кунем ки як бачак мада занг дод, гуфт ака гуфт ҳамхелӣ ба медам кад, гуфт ростӣ гуфт 150 сум чанд сум дар реклама гирифтам, гуфт барои реклама кардани мошинам. не ки гуфт омада нахаридагам чиза мега, ба медам кад мега ки наёмад нахарида сӯхтам мега суми реклама хулоса да бачаҳо. эҳтиёт шен хулоса. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Hyundai Avante. Avante харо ҳамаҷа бошен, дастотона вардорем боло када. дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. солиш 2008 сол, нархша 75000 сум мега бо савдо мешавад. коробкаш механика, мотор 1.6 литр, бензини холияй. рақамои 988 охириш 020. WhatsApp дора бачаҳо, занг бизанед, муомила кунед. кондитсионер як сола ҳуҷҷат дора. дарош электропакет. маълумоти пурраша занг мезанед. WhatsApp да роитон мекуна. суратҳои иловагиша, видеоша, маълумотоша роитон мекуна. мақсад хабардор мешен. до ҷое ки мо дар роӣ кардан шаҳри Кӯлоб дар қарор дора. Hyundai Avante ҳай. солиш 2008 сол, 75000 сум мега бо савдои хубам дора. рости бачаҳо амиқа меҳнат мекунем. вақте ки дастгирӣ шава гарензиқ мешем. да ҳами лайкотона бизанед, моро хирсанд кунед. мо ҳам шуморо хирсанд мекунем, медонем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Opel Zafira аста ки солиш 2000 сол. Zafira харо ҳамҷа бошин агар бо диққат гӯш накам. Opel Zafira солиш 2000 сол, нархша мега 50000 сум бо савдои хубам дора.
бензини газ сӯзишворӣ, мотори 1.8 механика. Мотори 1.8 механика, рақамҳои 929 телефонҳои дастӣ. ё ин ки 353 ахираш WhatsApp дорад, муроҷиат кунен, маслиҳат бикунен, состоянии беҳад беҳтарини бадай мегам, аккумулятору нав зодагиян, балоно 80% плюс я запаска илга. Бо савдо ҳам мешава. илтимос беҳуда занг назанед. Дальше подмузика гӯш кунем бачаҳо. Рости гарини шалпар шудем. мегзарем ба 10 эълони рӯза. боз як донаига хундаи аванте ҳастаи дӯстони азиз ки дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархша 75,000 сум мега, бо савдои хубам дорад. солаш 2007 сол, мотораш 1.6 механика, автоматика. 1.6 автоматика, бахшиш бачако. рақамҳои телефон 905 ё ин ки охириш 19 WhatsApp дорад, муроҷиат кунен, ҳуҷҷат дорад. балоно 70%, краскаш металлик. инами запаскаша дистем бачаҳо. хоб баъдан балоно 70%, краскаш металлик, хадавои 100%, срочно пул дар корай. бо нархи 75,000 сум, бо савдои хубам дорад камбеш. балоно фасон, дискҳои хушзагӣ, краска тоза, мошин камрасход, мотори 1.6, савдои хуб дорад. бачаҳо барои реклама дар боло мондагием. рақамҳоро хай муроҷиат кунед, дар фурӯшгага реклама мекунем. навора падилӣ сакнен, ами лайкҳоро назабошен, ҳози лайк бизанен ки дер мекунен шер бачаҳо, медонен амра. мегзарам ба 11 мошини фурӯшӣ, хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи 5 деҳаи Совхоз Мирзаян меган. Совхоз Мирзаян. 3 дар хона, ҳаммоми дарунӣ, 11 сотих замин масоҳат дорад, гирдаш маҳкам, ҳуҷҷатош 100% меган. медпункт, магазин, масҷид, мактаб дар ҳамин наздикия, яъне ки 2 километр роҳ разница дорад. 2000 метр. обсвет дорад. хоб ҳаст. нархаш 170,000 сомонӣ. муомила ҳам боз дорад, камтар. телефоношам мондагием, ами рақамҳои 933 занг бизанен, маслиҳат кунен. WhatsApp шама ҳастай бачаҳо, ами +7 занг занен, муомила кунен. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi, бачаҳое ки Nexi хостен, инами краскаша ёфтем, ҳамин намудша хусам. шаҳри Леваканда қарор дорад. нархи ҳами Nexi 20,000 сом, бо савдои хубам дорад дӯстон. мотори 1.6 механика, гази бензин сӯзишвориш. балонҳоро бинед, дискаро бинед, дам мегирем. рақамҳои 558 охираш 902 WhatsApp дорад. занг бизанен, маслиҳат кунен, маъқул боша бигирен ша. коробкаш 100%, ҳолаташ хубай, ҳуҷҷат надора, балоно 90%, краска 100%, не ки бампери қафо кор дора камтар, хадавои 80%, алиш намешава, аккумулятори пачка задагиша мегам. нашоти нархҳои мошино бачаҳо, худотон бо занг бизанен, маслиҳат бикунен, кадомаш маъқула бигирен, тутои қафоро бинен, дам бигирен, чои дудбуроиро би. мегзарем ба 13 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, канечкаи тангени 7, ӯ қадур нест. 6.5 сотих замин масоҳат, 2 дар хона, свет ҳастай, ҳуҷҷатҳо 100% меган. канечкаи тангени 7, нархаш 150,000 сомонӣ. инами хонаи барак дӯстон. ба сексия иваз мешава, болоиш пул метем меган, ё ки пултона мегира, намедонам, худо медонам уша. телефоношам мондем 988, занг бизанен, маъқул боша агар бирем бигирем дӯстон. рости мақсади мо барои чӣ мо хона ҳам навор кардем кам-кам, чунки бачаҳо хостанд ки хонаҳоро ҳам дар байни ҳамин мошино илова кунен. дӯстон, подписатсия кунен, ҳамин лайкотонро бизанен, падилитсия кунен. боқӣ дар амони худо.